Ина саму. Мемрам да чирки руш. Бигир резко подписаться. Омада баҷо. Ҷо каде бангиё ма дидим оз чизра баҷо каде кумара нишон тетес. Не чи набы. Нишон тетес? Зачем гандаки? О, акы дадындакт биринам акы бо шумо моделора нигоҳ мекунена? Ман нигоҳ накардам, телефони ай ашурай. Чӣ ба ти ҳатулай раҳ мезанӣ? Чӣ ба марай раҳ мезанӣ? Ман ҳиҷонам фақат дӯст медорам. Ту ҳаҷонат безор шидай? Ту худо нагуфтӣ нишонте? Не. Ту медонӣ ки мара фақат дӯст медорад? Братан, он неста ягон арӯсои девона, ки уже ай ҳиҷрон безор шидам. Ягон табоша ки розеткаш вайрон шава, розеткаи хима бизанам соз шава. Ман нестам ҷон. ҳамаш маълум шуда ки хела шидеда яҷот антенна назадам. бахшиш пирсай ма. бахшиш ҷон. бо ҳам халӣ мекунӣ? Дигар такрор намешава. Ай ҷуротам бахшиш пирс. Мирғ. бахшиш.